салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хубай тамошобинони азиз, каседа пастелни билёи тоза турецки дар кораи марҳамат ина рақамошон озима шумода нишон метам якта ба якта касед дар кораи даставка мекунанд, фақат даставка кати кор мекунанд. марҳамат бинен чихо хушрӯ аз 200 сомон пастелни билё сар мешава иҷада мана сифатои беҳад хушрӯ ина кадомеш дар кораи духтарако аз 200 сомон сар мешава, қимати қимат 700 сомонай мана 200 сма доранд, 250 сма, 300, 400 инам хеле нархо. марҳамат бинен чихо хушрӯчаян. ино ҳичи намешаванд, шушта духтарако истифода мебарен. мана касоне ки ази пастелни билёи туркӣ гирифтаган хичон медонанд аллакай качестваша. набиненда духтаро беҳад вариантои хуб, беҳад хушрӯ. баъд адиёлои доодама ягодама доранд, адиёлошон ҳам фасонай. мана и пастелоро бинед чихо хушрӯ. чӣ тавре гуфтам, аз 200 сомон сар мешава нархошон то 700 сомона. мана беҳад фасонак. чӣ намуде ки хоҳен ҳаста. ино ҳамаш доодамаянд. касе ки пастелни билёи доодама пурсида буд, ина фирмаша бинен хитон медонен ки ино чихе бақувватан, чихе хушрӯай качестваш. баъд покрывал доранд духтаро, покрывалои тобистона. як одамаш 100 сомон, доодамаш 150 сомон. марҳамат каседа дар корай аз иноям ҳастай. ино бори хитоянд. ана ҷойнамозои фасон доранд. ҷойнамозотон чандай? ина 40 сомонӣ ҷойнамозои фасони хушрӯ. чанд намудай ғафсакан. баъд наборои палатенца доранд духтарако. наборо чандан? 180 сомонай, 240 сомонай. хулас туркия нохи духтаро качествои беҳтарин. ина адиёл доранд, ягодама, доодама. адиёлотон чандиян? адиёлои хитои 250 сомон, турецки 400. мана адиёлои доодама хитои 250 сомон, туркиш боша 400 сомон. ана баъд бо наулчка ҳастай духтарако. касе наулчка дар кор боша, ина як парш яъне дудонаш 30 сомон. марҳамат беҳад наулчкаҳои хушрӯ тоза туркӣ. ин гулакои фасон доранд евростил. ҳамаи ҳамино 30 сомон. ана баъд духтарако чихол барои қолин мепурсен. марҳамат ина 150 сомон. и чанд ба чандай? 1.5 ба 2.20 150 сомон. бо калонтаршам ҳастай. бо барои маълумоти бештар метавонанд хичонда нависен. дабине хушрӯошай. мана ай пеш нишонтон тим ба ҳазур тамошо кунен духтаро. баъдан метавонанд интихоб кунен. рақамошон ҳаст дар рӯи экран, нависен. бо шумода суратошонам мепартоянд. ана ин наборора бинен иқа хушрӯ. ина эч чандай? ана и палатенцо як донаша. ино турецки як донаш 90 сомон. и барои савна будай калонанд. мана бинен падарачне чихо хушрӯай. аз ин модело мепурсиданд. марҳамат ана да нависен. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. шумода бо маълумоти бештар метиҳанд. инчунин айнам хел ваё ҳастанд. дастархоно ай чанд см то чанд смая? дастархон 20 см 30 см тарёшмада 40 см 60 см. ина дастархонои 20 см 30 см 40 см 60 см инам хели нархо доранд. марҳамат метавонед бо нависеншона бо сурат мепартояндтона. ино чандан? ҳа иноям аму нархошон ай 250 сомон сар мештагиё. мана интихоб бисёр ай духтаро. шумо бо нависеншона бо якта ба якта шумода модели гуфтагитона мефаҳмонану даставка мекунанд.